Шом бахайр, ҳамдиёрони азиз. Барномаи Ситораборонро оғоз мекунем ва ин шоми гуворо дар меҳмонии барномаи мо ду ситораи пурҷило ба ҳам омаданд: Нуриддин Давронов, ним муҳофизатгари дастаи Истиқлол, ва ҳуҷумкунандаи дастаи ҳаҷвнигорони кишвар Бахтиёр Раҳимов ва маъмултар ба Ғарибшоҳ. Хуш омадед ба барномаи мо ва ман мехостам суҳбатро аз реҷаи кории шумо оғоз кунам, аниқтараш аз реҷаи субҳи шумо оғоз кунам, чунки дар пушти ин суоли ман боз суоли дигар ҳатман пайдо мешавад. Нуриддин, реҷаи субҳонаи шумо, реҷаи якрӯзаи шумо аз чӣ оғоз меёбад? Аввало мехостам саломи худро ба шумо, Казро, ва ба тамоми бинандагони шабакаи варзиш бирасонам. Ва субҳи ман сар мешавад, агар рӯзи бозӣ бошад, соатҳои 9 ё 10 аз хоб мехезам ва Ташаккур. Ягон хӯрок истеъмол мекунам, баъд аз он ба бозӣ равон мешавам. Агар рӯзҳое ки танҳо тамрин аст, вақти худро бисёртар ба хоб медиҳам, то 11-12-ро хоб мекунам ва баъд аз он тайёрӣ ба тамрин мебинам. Ана ҳамин ҷо ист кун, Даврон. Ба чӣ хотир ман ин суолро оғоз кардам аз реҷаи корӣ? Манзур ин ки чанд рӯзе ки тасмим гирифтем Бахтиёрро ба барнома даъват кунем, ҳар дам ки субҳ занг мезадем, телефонаш садо намедод. Ҳар дам оқибатуламр соатҳои 11 ё 12 телефонашам мебардошт, баъд мегуфт ки Соҳробшоҳ, ман ҳамагӣ ҳоли ҳозир бархостам. Бахтиёр, ҳамин реҷаи кории худат ва наҳорие ки мекунӣ, аз субҳи саҳар аз соати 8 оғоз мешавад ё аз соати 11? Ман баростӣ нафаҳмидам ҳаминро. Ташаккури зиёд. Бори дигар ба саломи бародари арҷманд бо саломи худамро низ ба шумо, ба тамошобинон мерасонам. Рости гап, аз нақли Нуриддин хеле кайфият бурдам, роҳат бурдам аз он чи ки футболбоз мазза карда то соати, бинед ки дар рӯзи корӣ мегӯяд, агар амрӯз футбол бошад, агар кор бошад, то соатҳои 10 хоб мекунам. Рӯзое ки дар бораи тамрин равад, агар ба ҳазур, яъне ба хоб дода мешавам, лекин боз муваффақияте ки ба даст меоранд. Гап сари ма аввал дар бораи ино гап зад, гап нест. Наҳории ман ҳар хел мешавад. Кори мо, медонед, чӣ хел оғоз сар мешавад? Мо мешавад ки дар маҳфил, дар маърака, дар чорабиниҳо даъват мешавем, баъдан мисли дигар ҳунармандони кишвар соатҳои 2-и шаб, 3-и шаб, 4-и шаб, 5-и шаб хона мебиёем. Баъд то як мондагии худамонро баровардан хоб мекунем. Чун шумо хабарнигоро, кори шумо хеле осон аст. Шумо ҳамин чӣ хабаре ки мешавад дар тамоми гӯшаву дунё ёфт кори осон. Дарав аз интернет мегиреду ба воситаи телевизион мешинед, пешниҳод мекунед. Мавод аз интернет гирифта мешавад, Бахтиёра, бо Нуриддин аз интернет гирифта намешавад. Хӯроки субҳонаи манам мисли бародари арҷманди ман аз хоб сер мешавам, лекин бештари вақтҳо, чун кори мо ки масалан ба навор бошад ё ки ягон ҷо сафар бошад, медонед чи, соати 5-и субҳам мехезем, 4-и субҳам мехезем, 6-и субҳам, 7-и субҳам. Лекин вақте ки монда шуда мебиёд хонат ҳунарманд аз роҳи дур, аз Бадахшону аз Хатлону аз дигар сухт, баъд хай мешавад ки соати 10 мехезем, 11 мехезем. Он 2-се рӯзе ки шумо ба занг задед, ҳамун як чӣ мегӯям, мувофиқ омад ба он вақте ки ман аз соати 4-и субҳ саҳар даромадам. Шумо он вақт дар хоби бароҳат будед ҳамроҳи Нуриддин, ман аз сафар омада будам. Саломат бошед, Бахтиёрҷон. Суоли маъмулие ки бисёр баъд пеши гапатон, ба ҳамин хотир бо ман шумо занг задам ки ҳамин сарбоона дар алоқа шудем. Ман гуфтам ки мо дар оҷа қаҳва менӯшем. Шумо гуфтед, қаҳва менӯшем. Гуфтам ки хӯроки субҳона дар хонаам хӯрам, ки унҷа мешавад. Шумо гуфтед ки не, дар ҷои навор фақат қаҳва мешавад, субҳона баъзур хӯрдан гирем. Бошад, бояд дуруст ҳам хелам буд. Бахтиёр, бисёре аз мардум мехоҳанд бидонанд ки ҳамин Ғарибшоҳ аз куҷо пайдо шуд, ҳамин тахаллуси Ғарибшоҳ. Бахтиёр Раҳимов аслан, аммо Ғарибшоҳ. Бале. Таърихаш аз куҷо ҳаст? Бале, ин пайдоиши Ғарибшоҳ, яъне аниқтараш театрстудияи Ғарибшоҳ, соли 1993 буд. Соли таваллуди шумо чанд? 91. 91. Бале, бале, 2 сол. Соли 1993 пайдо шуд, вақте ки ман ба Донишкадаи ҳунарҳои зебо ҳуҷҷатҳои худамро супоридам. Дар он ҷо аллакай як 3 моҳ, 4 моҳ ман дарс хондам, ба гуфтем ки тамрин кардем. Ана баъдан дар яке аз чорабиниҳо ман дидам, ки ҷавонони болаёқату маҳоратдори донишкада, яъне ки ҳунар офариданда, ҳам аз ҷиҳати режиссёрӣ, актёрӣ, рақс буд, сурудхонӣ буд. Баъд ба ман як фикр пайдо шуд, ки ман бояд аз байни ҳамин ҷавонон, донишҷӯёни ҳамин донишкадаи ҳунарҳои зебо беҳтаринашро ҷудо карда, як театр студияи хусусӣ ташкил кунем. Баъд ҳамсабақони худамро ҷамъ кардам, беҳтаринояшро. Баъдан таъсис додем театр студияи Ғарибшоҳ компания. Чаро Ғарибшоҳ? Барои чи Бахтиёр компания не, Ташриф компания не? Хеле ҳамон рӯзу шабҳо, мутаассифона, дар ҷумҳурии азизи мо якдигар нофаҳмӣ буд, як каме ҳам вазъият хуб набуд, ноором буд, мардум аз ватан беватан шуда буданд, ба Афғонистону ба дигар ҷумҳуриҳо ҳиҷрат мекарданд, яъне ки бале, бале, ғарибона зиндагӣ мекарданд. Ва ба ҳамон орзуву ният номгузорӣ кардем Ғариб шоҳ, яъне ки шавад рӯзе, ки сарзамини мо обод бошад, тинҷ бошад, амонӣ бошад, он ҳам, чӣ мегӯям, ҳамватанони мо аз ғарибӣ биёяну дар ватани худашон мисли шоҳ бар ин зиндагӣ кунанд. Ба ҳамин хотир мо Ғарибшоҳ мондем. Ана баъдан ва ҳазор бор шукронаи онро мекунем, ки ҳамин орзуи мо амалӣ шуд. Ва бибинед, ки зиндагӣ чӣ хел хуб аст, мардум шоҳ барои зиндагӣ карда. Бисёр олӣ. Ман гумон мекунам, ки бештаре аз мухлисони шумо ахиран ба ҳамин суоле, ки дар зеҳнашон солиёни дароз пайдо шуда буд, посухи лозимии худро гирифтанд. Нуриддин, фаъолияти футболии шумо аз кай оғоз шуд? Чӣ гуна шуд, ки шумо маҳз футболро интихоб кардед, ба футбол руҷӯъ кардед? Масалан, дирӯз мо дар бораи Месси як барномаеро таҳия кардем ва дар он ҷо, вақте ки зиндагиномаи ӯро варақгардон кардем, маълум гашт, ки Мессиро усулан бибиаш ба футболи калон раҳнамон будааст. Шуморо ки раҳнамонӣ кард ба футболи калон? Маро падарам. Хуб, ин чӣ гуна буд ки? Барои ин ки падарам худаш мехост футболбоз шавад, аммо бобои ман, ки дар қушунҳои ҳарбӣ кор мекард, ва ба падарам иҷозат надод ва падарамро ба аскарӣ равон кард. Ва баъд аз он падарам орзу дошт, ки писардор шавад ва писарашро футболбоз кунад. Аз синни 5-6 солагӣ падарам бо ман ба майдонҳо мерафт, каме бозӣ мекард ва дар кӯча бисёр вақти худро сарф мекардам ба футбол. Ва дар синни 7 солагӣ падарам моро аввалин бор ба мактаби футбол дод. Он вақт «Динамо» ном дошт, аввалин тренер Валер Рӯзиев буд. Модарам ҳамавақта мегуфтанд, ки дар кор нест футбол, маиб мешавад, вале падарам иддао мекарданд, ки бояд Нуриддин футболбоз шавад. Бале, дар ин, чӣ хел гӯям, ҷанг зудтар баромад падарам мешавад. Дар ҳамин ҳолат фаъолияти футболи ман Аз интихоби карда пушаймон нестед? Не, ягон қатра пушаймон нестам. Модарат, ки худ ҳунарманд аст, аслан мехост, ки ҳунарманд бошӣ? Не, модарам намехост ҳунарманд шавам, барои он ки, чӣ хел гӯям, ҳунармандӣ на он қадар кори осон аст. Чӣ хел ки акай Бахтиёр гуфтанд, соатҳои 3-и шаб, 4-и шаб меомаданд, модарамро ба серина медидам ва намехост модарам, ки ман ҳунарманд шавам, ва мехостанд, ки ман ба дигар давлатҳо равам, таҳсил кунам, хонам, донишгоҳро дар дигар давлатҳо хонам. Вале чунин ки мебинед, Футболбози муваффақ шудем. Бахтиёр, модари шумо розӣ буд барои ҳаҷвнигор шудан? Умуман, ҳама модарон як ҳастанд. Ман сараввал мехостам, ки дар бораи, агар иҷозат бошад, дар бораи бародари арҷманд гап занам. Медонед чи, чун бо оилаи, бо падару модари бародари азизмон Нуриддин ман аз соли ҳамин 90 муносибати дӯстӣ дорам, рафтуомад мекунем, бисёр як ҳурмату эҳтиром байни мо ҳастанд. Бо апаи Ширино, модари ин кас, ва падари ин кас, акаи Аҳмадҷон, лекин бо тахаллуси Мадиш ҳама мешиносанд, ҳамагон он касро. Ҳатто дар ҷумҳурӣ. Бале, Аҳмадҷон касе намешиносад, не ки Мадиш мегӯяд, ҳамагон мешиносанд. Ин ҳар дуи инҳо як санъаткорои хеле хуб ҳастанд. Ва на ҳама вақт дар оилае, ки масалан падару модар санъаткор бошад, фарзандони онҳо санъаткор намешаванд. Лекин аҳён аҳён мебинед, ки масалан модар санъаткор, фарзанд мешавад, ё фарзандаш санъаткор, ё ки падар, хулоса, мехе мешавад. Лекин ин ягон ҷои аҷоибот надорад. Медонед чи, Ҳоло мебинанд, ки масалан дар ба воситаи оинаи нилгун ягон ҳофиза бо ягон либоси ҳарир зебо баромада як тарона мехонад, ҳамагон фикр мекунанд, ки бисёр касби осон, либосҳои фасона пӯшидааст, баромад, як суруд хонд, ана тамом, ана бинед, чӣ кори осона ки ёфтанд. Ё ки ҳунарманд овозхон шудан бошад, ҳунарманди театр ё синемо будан бошад, мебарад, як нақша бозӣ мекунад ба воситаи телевизион, ё ки моро бештар мегӯянд, кори ҳама осон, мебуроедтон, ду даҳан гап гап мезанед, мардум механдедтон, маблаға мегиредтон, меретон. Хеле нест магар? Мутаассифона, ин хел нест. Кош ба гуфти, ба фикри мардум мешуда. Дар зери ин, масалан, ҳунарманд як суруд тайёр мекунад, 3 дақиқа, 2,5, 3 дақиқа мебарояд ва дар 3 дақиқа мехонад, мебарояд, мерад. Лекин фикр кунед, ки вай барои ин 3 дақиқа вай солиёни сол меҳнат мекунад. Ҳар як суруд ба осонӣ ба даст намеояд. Вай барои оҳанг, барои матни суруд, барои иҷроиш, барои сабт, барои сару либос, ки ба ҳамун суруд бояд мувофиқ, ин бисёр азоб аст. Шахсан ман намехоҳам, ки чӣ хеле ки гуфтанд, ман намехоҳам, ки ягон фарзанди ман санъаткор шавад. Бахтиёр, мехоҳӣ, ки фарзандот футболбоз бошанд? Бале, бале. Хуб, дар хонаи шумо ягон нафар ҳаст, ки ба варзиш шуғл дошта бошад ё Бародарзодаҳом ҳастанд, додарзодаҳом ҳастанд, ба варзиш шуғл доранд. Ба бештар вақте ки, масалан, футбол мешавад ё ки чӣ мегӯяд, ягон мусобиқаи варзишӣ мешавад, дар он хона бояд ягон кас гап назанад, ҳеҷ кас бояд гап назанад. Бештар ҳамин вақти футбол мешавад ку, ҳуқуқи занҳо ҳамеша камакак ба хеле поймол мегардада, ба хотири дар ҳама хонадон дар дасти дар дасти мардҳо ва дигар. Дар вақти чемпионатҳо, дар вақте масалан бозии футбол бошад, гӯштин бошад, агар дар вақте, масалан, агар киноҳои, масалан, сериалҳои туркӣ баромадааст ку, о ин занҳо ба дигар ҳамун пулта хоида шитан мегиранд. Бахтиёр, аз суол андаке берун рафтӣ. Бале. Манзури ман ин буд, ки модари ту ба ҳаҷрнигор буданат розӣ буд? Бале. Аз чун модари Нуриддин розӣ набуд, ки футболбоз шавад. Бале, аз хеш таборони мо, ман аз ҳамон, чӣ мегӯям, аз оилаи мо ягон кас маро дастгирӣ накарданд дар бораи ба санъат қадам монданам. Ман бештари ҳунармандонро мебинам, ки бо падарушон бо Аввалин шикояте ҳаст, ки мекунӣ ё ки Аввалин, барои ки аввалин савол, аввалин суол омад, аввалин суол. Ин шикоят нест, ин таърихи воқеияти худамда. Баъзе ҳунармандон мебинам, бо падар, бо модар, бо бародару бо хоҳарушон мебиёнд ба ҳамун чорабиниҳо фарҳангӣ ё консерт доранд, як кас либосҳоша мебарад, дигараш як, чӣ мегӯянд, як аз қафои дигар кору борош бисёр. Ман саргардонӣ. Бисёр бисёр роҳат мекунам. Ва модари ман ба ҷуз як дуо, танҳо модарам, дигар бародаром ё ки дигар хоҳарҳои бузурги ман умуман ба ман сарукор надошт, хешу таборо не, фақат аз модар дуо гирифта будам, хестам, омадам. Нуриддин, ягон маротиб дар саҳнаи зинда дар театр Ғарибшоро тамошо кардаӣ? Ман бо ҳазли онҳо, бо шӯхиҳои онҳо калон шудам, гӯя мешавам, хусусан бо шӯхиҳои акаи Бахтиёр дар телевизионҳо мебидем, дар ягон чорабиниҳо мебидем. Шудааст ҳамон чорабиние, ки чӣ хеле ки гуфтам, зинда Бахтиёрро дида бошед? Бале, охирон бор якчанд моҳ пеш ҷамъбасти сол буд дар футболи тоҷик. Ин ҷамъбасти сол дар меҳмонхонаи Ҳаят гузашт. Дар ҳамон ҷо акай Бахтиёр бо акай Ташриф баромад кардам ва дар бораи мо хеле шӯхиҳои хуб карданд. Ва ба ман умуман санъати гурӯҳи Ғарибшо хеле писанд аст ва имконият бошад, тамошо мекунам. Ҳаҷва меписандӣ? Бале, ҳаҷвро меписандам. Дар дохили дастаи Истиқлол, дар ҳамун аурае ки ҳаст, ба қавли ба ҳамун фазое ки ҳаст, ҳастанд бачаҳои шӯхе, ки масалан латифаҳо бигӯянд, шӯхиҳо бикунанд? Дар Тоҷикистон агар акай Бахтиёр бошад, дар даста ман ҳастам. Бисёр хуб. Як савол дорам шумо ба. Вақте ки ҳам ҷамъбасти футболи тоҷик шуд, чӣ хеле ки ёдрас шуд, дар ҳамҷо мо барнома кардем ва махсус номи киро мо дар ҳамҷо гирифтем? Як бор. Хуш. Номи Фатҳулло Фатҳулло ва номи испанецро. Хуш. Бобози испанӣ Мануэл Родригес. Бале, агар дар хотир набошад, мо чӣ гуфта шуморо гирифтем, кадом ҷиҳати паҳли кори шумо? Мануэл Родригесро гуфтан, дар бозӣ мебарояд, ҳеҷ кор намекунад, вале маблағи калон мегирад. Маблаға медонӣ чанд қа? Чанд қа маблағ? Ман намедонам, акай. Хуш, бигзор. Ина мо ҳал мекунем. Бале. Фаҳмидан осон. Ва дуюм, дар бораи Фатло Фатлоев гуфтетон. Қатъи судиё ҷанг мекунад, баъд пеши судиё омадааст, бисёр чӯрак накаш, ки пул намешавад. Ва дар бораи ман бовар кунед, ба ёдам нест, акай. Мушкил надорад, ҳозир Бахтиёр ҳамаша такрор. Мегӯянд, ки ягон бозие нест, ки дар он бозӣ агар бародари азизмон Нуриддин иштирок кунад, бояд бо довароне, ки дар ҳолат ки ноҳаққӣ мекунанд, ин бояд баҳс кунад, ҷангу ҷанҷол кунад. Баъд пеш аз намоиш, пеш аз он бозии футбол сар шудан, оғоз шудан, тренер омадааст, гуфтааст, ки Нуриддинҷон ва бародари азизмон Фатуллоҷон, бародаро, мо шумо мана маош, мана бо 1000 доллари дигар маош метиҳему, лекин тамошобино бисёр, аз хориҷа бисёр намоянда омадаги, ҳеҷ вақт бо довар мануту нагӯедтон. Хоб, ин маблағ боз зиёдтӣ ба шумо нисбат ба дигаро, бо 1000 доллари дигар зиёд ба шумо, чун ино ҳардушон ҳама бозиҳо ҷанг мекардиянд, яъне ки баҳс мекардиянд дар ҳолатҳои чӣ мегӯянд, дар ҳолатҳои довар ноҳаққӣ мекунад, ино бояд ҷанг кунанда. Ино маълум машҳур на танҳо ба байни командаи футбол, ба ҳам доваро ай хориҷа ҳам бин, аллакай медонанд, ду ҷангаро мо дорем. Ин нағз аст, яъне пуштибони команда. Хулас, баъд маблаға додем, гуфтан, ки ин намоиш, ин бозии навбатӣ ба умуман ҷангу ҷанҷол накунед. Ин ду нафар 1000 долларе гуфтан, майлаш, розӣ шудану як 10-15 дақиқа дигар бозӣ гузаштасту дигар ҳеҷ тоқат накардем, бо ҳарчи омада гуфта: «Гӯш кунем, ма 1000 долларитон гирем, мо бо лозим, мо бояд ҳатман бо довар баҳс кунем». Нуриддин чун худашам муаррифӣ кард, ки бачаи шӯхи Истиқлол аст, мехостам як латифа гӯяд. Дар ҷангал мурчаҳо бозӣ доранд, футбол бозӣ доранд. Бисёр мурчаҳо футбол бозӣ доранд ва бозӣ хеле шавқовар рафтаза. Ва дар он ҳолат фил мебиёяд. Фил меояд, ба яке мурча мегӯяд, ки мурча, мумкин ман бо шумо футбол бозӣ кунам? Баъд мурча то мехоҳад, мегӯяд, ки бра, ту майдаи, баъде ки хати мо бозӣ кунӣ. Аввалин ғолибиятата ёд дорӣ? Аввалин ғолибият, бале, дар ёд дорам. Дар варзишгоҳи Спартак буд, дар назди театри Лухтак ҳузур дорад. Дар он ҷо кожаный мяч буд, ҳар сол мегузашт. Туби чармӣ. Бале, туби чармӣ буд, бале, бале. Ва дар ин ҷом бозӣ кардем, ҷои дуюмро гирифтем, ҷои дуюмро гирифтем. Ва ҳамин, чӣ хел гӯям, туби чармӣ ба ёди ман монд, ки ман дар ин мусобиқа мусобиқа аз ҳама бисёр гол задам ва дарвозаи ҳарифон. Аз ҳамин сабаб ба ёди ман монд. Нуриддин, ҳастанд бисёре аз бозингароне, ки дар раванди карьераи футболбозиашон чанд тимро иваз мекунанд. Шумо ҳам дар даврони футболиятон як тимро иваз кардед, тими Слобода, агар хато накунем, Слободаи Сербия. Дар тими Слобода ман шартномаи дусола бастам ва Соли 2013 буд. Бале, соли 2013 буд. Шартномаи дусола бастам ва аз сабабе ки 6 ё 7 моҳ бозӣ кардам ва аз сабабе ки душворӣ дар, чӣ хел гӯям, муҳит, шояд климат. Душворӣ бо пул буд, не. Душвории маблағ. Климати, бале, душвории маблағ, климати. Душвории молӣ. Бале, бале. Климати Сербия хеле климати хуб, одамоаш хуб, хеле меҳмондӯстдор ҳастанд ва футболашон дар сатҳи олӣ аст. Аз сабабе ки душвории молӣ шуд, аз ҳамин сабаб мо ба як хулоса омадем, ки бо президенти даста, ки шартномаро қатъ кунем. Шартномаи бастаи ту назар ба Истиқлол дар он ҷа маблағаш камтар буд? Бале, дар он ҷо маблағаш камтар буд, вале ман ба Сербия аз сабаби он рафтам, ки футболи Сербия аз футболи Тоҷикистон, чӣ хел гӯям, каме дар сатҳи баландтар аст ва аз ҳамин сабаб ман ба чемпионати Сербия рафтам. Агар дар Тоҷикистон туро ба ягон даста даъват кунанд, иштиёқ дорӣ ба ягон дастаи дигар гузарӣ? Умуман дар Тоҷикистон, дар дастаҳои Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон. Мумкин вобаста ба маблағ бошад. Ба дастаи Равшан, рақиби аслию усулии Истиқлол, мегузарӣ ё не? Не, намегузарам. Чанд қадар пули калон агар тиян, намегузарам, барои ин ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо дар дастаи Истиқлол бозӣ мекунам. Ин Бахтиёр, ман ба чӣ хотир ин суолро додам? Гап сар ин аст, ки бештаре аз футболбозон ҳамин принсипҳои аслию усулии худро доранд. Гап сар ин аст, ки як дастаҳое ҳастанд, ки рақибҳои принсипалии худро доранд ва ба ҳеҷ ваҷҳ бозингарони ин даста ба он даста намегузаранд, ба ҳеҷ ваҷҳ. Аслан Луиш Фиго гузашта буд аз Барселона ба Реал, аммо ин дар таърихи футбол аввалин бор шуда буд. Ба қавли, аввалин борам ки набошад, як бай буд. Дигар масалан аз Спартак ба ЦСКА ҳеҷ вақт намегузаранд, аз Панатинайкос ба Олимпиакос намегузаранд, аз Фенербахче ба Галатасарай намегузаранд. Ин хел таҷрибаҳо зиёд ҳастанд, ин принсип аст. Ба ҳамин хотир ман истиқбол мекунам аз тасмими Нуриддин, ки масалан ба ҳеҷ ваҷ мегӯяд, масалан фикр мекунам, ки инҳо дар ҳаёт баъд аз бозӣ дӯст, бародар ҳастанд, рафтуомад мекунанд. Ин принсипҳои футболӣ аст. Бо бозингарои Равшан, бо бозингарои Хуҷанд мо дар як тим бозӣ мекунем, дар тими мунтахаб мо дӯстони наздик ҳастем, вале он ҳолате ки дар майдон бозӣ мекунем, мо ҳамаро аз сар мебарорем ва бозӣ мекунем, то ки дастаи худро ғолиб барорем. Бахтиёр, ягон маротиб футболи Нуриддинро дар стадион тамошо кардаед? Бале, бале, ман дар майдони варзишгоҳи марказӣ тамошо кардам. Як маротибаи дигар ман дар вилояти Суғд, дар шаҳри Хуҷанд будам ва боз чун командаи Равшан пеши назар овардему, дар як бозии дигар ман дар он ҷо, чун барномаи он чӣ мега, баромади сафари ҳунарӣ доштам дар вилояти Суғд, баъдан гуфтам, ки командаи футболбозони дастаи Равшан бо яке аз командаҳои тими футболи хориҷии кишвар буд, ман намедонам, Судон бошад ва куҷо бошад. Баъдан вақте ки ман шунидам инро, шояд, бале, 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 агар хато накунам, ҳаминҳо буданд ва ман чун чунки Равшан ягона бозии худро дар аз дастаҳои байналмилал бо Алрамтаи Урдун дар Бале, ман онҷо рафтам ва чун бовар мекунед, дар вақти, чӣ мегӯям, сабт будам, хеле шароит сабт буд, ман бисёр хоҳиш кардам, ки илтимос, ман як бор ҳамонҷо ман бояд равам, бояд равам, барое ки бештари мухлисои Равшан онҷа рафта натониста буданд. Ман гуфтам, ман бояд ҳатман равам ва хушбахтона камераи телевизион маро ҳамроҳӣ карданд. Вақте ки ман вориди майдони марказии шаҳри Хуҷанд шудам, байрақи Тоҷикистонро гирифта, ман байни мухлисо даромадам ва хулас ки дастаи футболбозони Равшанро, чӣ мегӯям, дастгирӣ кардам. Дар наврасӣ, дар кӯдакӣ футбол бозӣ мекардед, чун ҳамаи мардум? Бале, чун ҳамаи кӯдакон чун ба футболу ба варзишу, чӣ мегӯям, сарукор доштем. Ана хуб, лекин вақте ки як одам як ҷои, чӣ мегӯям, ниҳояти худашро мерасад, баъд касб интихоб мекунад. Ана касб ман имрӯз вай шуд. Медонед чи, ҳамин варзиш ҳам санъат аст, санъат ҳам варзиш аст. Худи Нуриддин чӣ хеле ки масалан ана бо ҳам касбони худашон масалан тӯбро чӣ хел идора мекунанд, бо тӯб бозӣ мекунанд, тӯбро аз назди пеш пои рақиб гирифта, ӯро бурда, бозӣ дароварда, аз назди чанд кас бурда, ба дарвозаи рақиб гол заданам, инам санъат аст, ин санъат аст ва санъатам варзиш аст. Дар ҳар дуи ҳамин санъату варзиш ин беҳад вобастагӣ, умуман вобастагии, чӣ мегӯям, вобастагии беҳад хуб дорад. Санъат, варзиш, ин ҳарду санъат. Ва бештар мегӯянд, ки миллатро ду ё ин ки се вай қишрҳо муаррифӣ мекунанд дар рӯи дунё: ин яке варзишгарон, санъаткорон ва баъдан боз олимон. Ва рости гапро гӯям, агар гӯем ки варзишгар ё ки санъаткор масалан муаррифӣ мекунад кишварашро ба дигар мамоликҳои хориҷа, имрӯзҳо мо бояд қоил шавем, имрӯзҳо мо бояд ба гардан гирем, ки нисбат ба ҳунармандон, шояд ба баъзе нафарро, ҳамкасбҳои ман ҳунармандон розӣ набошанд, лекин мо бояд ба пуррагӣ розӣ бошем, яъне тан диҳем, ки варзишгарон нисбат ба ҳунармандон аз мо як зина боло ҳастанд барои муаррифӣ кардани Ҷумҳурии Тоҷикистони мо, барои парчами Тоҷикистонро баланд бардоштан дар сатҳи байналмилалӣ дар дигар гапи шумо ҳамагӣ Табрик мекунем шуморо. Ҳамагӣ чанд рӯз пеш Розӣ шумо ин бага ки ба таъриф намефорад. Комроншоҳи Устопириён литсензияи дуюми варзишгарои тоҷика барои иштирок дар бозиҳои Рио де Жанейро ба даст овард. Ин муваффақият аст ва воқеан дар сатҳи Дар Ӯзбекистон набошад? Бале, дар ташкил. Бале, хеле хеле дидам ин бозиро. Воқеан ин дар тақвияти гуфтаҳои шумо як маротиби дигар муаррифии миллат. Бале, бале, аҳсан, аҳсан. Бахтиёр, нисбати ҳама латифа мегӯед, нисбати футболбозон доред латифаҳое? Бештар дорам. Бори дигар ҳамин аз лаҳза дур наравем. Бори дигар ташаккур ба ҳама, ташаккур, раҳмат. Сеҳатмандию саломатӣ ба ҳамаи варзишгарон, ки парчами Тоҷикистонро дар дигар давлатҳо баланд мебардоранд. Чун бори дигар ёдрас шудем аз Комроншоҳи Устоприён, вақте ки ҷои аввалро гирифту, бибинед, ки чорта парчамро бардоштанд, парчами Тоҷикистон баландтар буд ва танҳо як гимни Тоҷикистон садо дод. Хулас, ин баъд аз ҳамин ғолибият Комроншоҳ ба телевизиони варзиш ташриф овард. Ташаккур. Ва вақте ки дар ҳамон толори кории мо ворид шуд, мо ҳама аз ҷо бархестем ва каф кӯбидем ба хотири як Ман ҳам дар хонаи худам тамошо кардам, вақте ки вай хел як ваҷоҳати аҷоиб кади матни суруда хонд, масалан, дар зери оҳанг гимни Тоҷикистони азизи моро хонд, мо ҳам низ. Хуб, аз сари қаҳрамониҳои рафтем. Комроншоҳ меоем сари латифаҳои Ғарибшоҳ. Ман пеш аз ҳама, пеш аз футболистон, футболбозон, барои судиҳо гап мезанам. Бошад. Уман судиҳоро нав ба нав мебиён. Вақте ки, масалан, 30 солаш рафт, нафақа мерад ку, як судия, як довар омадааст, як довари нав омадааст, таҷрибааш он қадар бой неста, ҳамин бояд бозӣ сар шавад. Ҳайрон исту мерад, исту мерад, ба як довари таҷрибааш бой мегӯяд: «Чӣ гап шуд, ту ин қадар даву тоз дорӣ?» «Ҳамин рости гап гӯем, як чи ман нафаҳмам.» «Чӣ гап?» «Ҳамин дастаи Спартак ҳозир омад, ман ба 70,000 доллар дод. Баъд ана дастаи Динамо омад, 100,000 доллар дод. Ман намедонам, ҳамина чӣ кор кунам.» «Е пачақ, дастаи Динамо 100,000 дод, 30 ҳазораш обратно тие, ҳамин бозия аз рӯи қонуну қоида бурдан гир, тамом.» Бахтиёр, нисбати футболи имрӯза чӣ андеша дорӣ? Чӣ гунае ки Нуриддин гуфтанд, албатта, футболи мо имрӯз ба он сатҳе, ки барои мо зарур аст, нест, мутаассифона. Масалан, дар бештаре аз давлатҳои мутараққӣ, хуб, ман инҷо мисол намеорам Испанияву Италияву, масалан, Олмонро, аммо ҳамон давлатҳои дигарам, мутаассифона, як сару гардан аз футболи мо болотар меистанд. Хуб, ба андешаи ту, чӣ бояд кард, ки сатҳи футболи мо болотар равад? Дар замони Шӯравӣ командаи, яъне дастаи футболбозони Тоҷикистон бо номи Помир машҳур буд дар тамоми собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ва ҷойҳои намоёнро ҳам гирифт. Ва хушбахтона, имрӯз баъзе аз баъзе анамон бозингарони ҳамон вақта дар дигар дастаҳо роҳбарӣ мекунанду довар ҳастанду, хулас, ки шогирдони зиёд доранд, аз қабили устоди шинохтаи ҳунари футбол Шариф Назаров, бале, Муҳсин Муҳаммадиев ва Рашид Раҳимов. Ино ҳамин фахри миллати мо ҳастанд. Ва бубинед, ва баъд аз пошхӯрдани Бахтиёр, Игор Черевченкои сармураббии дастаи Локомотивам дастпарвари футболи тоҷик аст, ки имрӯз Локомотив. Дарвозабон доштем, Эдгар Гес буд. Эдгар Гес футболбоз буд. Футболбоз. Бубинед, ки тамоми дунё мешинохтанд ва як шахсони машҳур буданд. Хулас, баъд аз пошхӯрдани даврони Шӯравӣ ана мо якчанд қадам, якчанд солҳо, аниқтараш, аз ҳама ҷиҳатҳои зиндагӣ мо қафо мондем. Ана баъдан баъд аз ба даст овардани истиқлолияту ва Тоҷикистон худашро акнун дар байни ҷаҳон, дигар давлатҳо ҳамчун давлати соҳибмустақил, соҳиб истиқлол аллакай эълон карданаш, бубинед, ки боз аз нав зинда шуд футбол. Ин қадар ҷавонҳое, ки ҳунари хуб доранд, ҷамъ карданд аз ҳар гӯшаву канори дунё. Масалан, бубинед, ки аз дигар команда овардан ва мисли ин бародари азизи мо Нуриддин бештари ҷавонҳо аз дигар ҷо оварданд. Ва хулас, ана акнун шуд, ана ҳозир мо командаҳои хеле хуб дорем. Ва бубинед, ки командаи чӣ хеле, Истиқлол, командаи Равшан, Регар Тадаз, Хуҷанду Хайру, Хайр Ваҳдату, хулас, Ҳулбуку, баъд бале, бахши бисёр, ки бештари ваё намедонам, чӣ мегӯям, футбол, дастаи футболбозо гуфта наметавонам. Умуман, хеле хуб шуд ва дастаи мунтахабам хеле ба дараҷаи олӣ шуд. Ва барои ин боз ҳам тамрин кардан дар кор, боз ҳам аз байни инҳо бо хуби хубро гирифтан дар кор. Баъд умуман, чӣ мегӯям, фақат меҳнат, фақат заҳмат. Барои ҳамин ман фикр мекунам, ки ҳама паҳлӯҳои хуба дида, Тоҷикистони азизи моам, Федератсияи футболи тоҷик ҳама ҳаминро дида, ҷиҳати мусбиашро ба назар гирифта, вай футболбоз бошад ми, вай, фикр мекунам, ки довар бошад ми, бояд биёранд. Ман як чи пешниҳод мекунам. Футболбозони хеле хуб дорем мо, хеле хуб дорем дар Тоҷикистон. Ба мо фикр мекунам, ки довароне агар хуб бошанд, бо масалан хай мо намедонам, инро аз нигоҳи мутахассисони соҳаи варзиш агар гӯем, футбол воқеан Бахтиёр дуруст мегӯяд, чунки дар надоштани довар мо як масъалаи ҷиддӣ аст, ки мо доварҳои ҳирфавӣ албатта дорем, аммо ангуштшуморанд, ки имрӯз барои дар сатҳи баланду боло гузарондани мусобиқоти варзишӣ, манзури ман футбол, албатта онҳо намерасанд. Нуриддин, ба ҳаҷви имрӯза чӣ нигоҳ дорӣ? Чӣ андеша дорӣ нисбати ҳаҷве, ки масалан Бахтиёр дораду масалан дигар ҳунармандои ҳаҷвнигори мо доранд? Аз ҳаҷв ман чӣ хел гӯям, розӣ ҳастам, гӯем, умуман аз ҳаҷми акаи Бахтиёр, умуман акаи Ташриф, умуман аз гурӯҳи Ғарибшоҳ. Ба ғайр аз инҳо бо киҳоро тамошо мекунед? Акаи Аловиддин Абдуллоев бисёрам ҳаҷмҳои хуб мекунад ва тамошо мекунам ва бисёртар, чӣ хел гӯям, мухлиси акаи Бахтиёр ҳастам. Ин ҳақиқат аст. Ташаккур, раҳмат, хайрият. Нуриддин, нигоҳи Нуриддин ба суоли мо, ки масалан ҳаҷви тоҷик чӣ гуна бошад, ин нигоҳи варзишӣ аст, аммо нигоҳи шумо бояд нигоҳи профессионалӣ бошад. Шумо ҳаҷвнигор ҳастед ва хуб медонед, ки чӣ бояд кард барои оне ки ҳаҷви мо, сатираи мо дар сатҳи баланду боло бошад. Ташаккури зиёд, ташаккур ба шумо, Нуриддинҷон, барои хоксориятон, барои он ки каме ҳам бошад маро дастгирӣ кардед, мухлис гирифтед. Аз ин баъд ман ягон бозии шуморо, дастаи шуморо дигар ман чӣ мегӯям, аз назар дур намегирам, ҳатман тамошо мекунам. Ҳама иштирок мекунед. Бале, рости гапро гӯям, ин шабу рӯз ҳаҷви тоҷик ба як пой мелангад. Мо бояд инро аз нигоҳи акун касбият гӯем, да, барое ки мавзӯъҳои хуб нест, ё намеҷӯему, ё намекобему, ё ин ки ба мо дастрас намешавад. Драматургоне, ки барои соҳаи ҳаҷв менависанд, мутаассифона ҳамин хел шудааст, ки бо ҳаҷвнигорон, ҳаҷвнигорон бо драматургон кор намекунанд. Ҳар он чизе ки маводе ки мо рӯи саҳна мебиёрем, аз рӯи фикри худамон, аз рӯи дидаи худамон, аз рӯи шунидаи худамон, аз нақли як рафиқ ё ки касе дигар занг мезанад, тамос мешаванд, нақл мекунанд, аз рӯи ҳамонҳо мо, на танҳо ман, тамоми гурӯҳи ҳаҷвнигорӣ имрӯз ҳамин хел зиндагӣ карда истодем. Яъне ки ҳар чизе ки барои саҳна мебинем, аз интернету аз расонаҳои дигар мегириму ба забони русӣ ё ба дигар забонҳо боша, баъд тарҷума карда, як зада, қатъия моломол карда, куфта, баъд рӯи саҳна мебарем. Хуб мешуд, ки драматургон бо ҳаҷвнигорон, ҳаҷвнигорон бо драматургон бояд сару кор мегирифтанд. Бибинед, ки мо рӯзи шашмақом дорем, рӯзи муайян, рӯзи фалак дорем, рӯзи муайян, умуман ҳар як вобаста, қариб ки ҳар як рӯзҳои, чӣ мегӯям, фарҳангӣ мо дорем. Ҳаминҷа байни ҳаминҷа, дар байни ҳамино ҳамин ҳаҷв гӯё ки ятим монда бошад, да, ё падар надорад, ё модар надорад. Хуб, мана имконияти хуб аст, шумо як чиза пешниҳод кунед. Ҳозир пешниҳод, баъзе нафарҳо шояд гӯянд, ки мана 1 апрел аст ку, 1 апрел то ҳоло номаълум, ки ин кӣ баровардааст, аз куҷо баровардааст, ё рӯзи ханда бошад, ё рӯзи дурӯғгӯён бошад. Ҳамино ҳеҷ кас то ҳоло ба мо пешкаш накарда. Хуб мешуд, ки Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ин ду сохторе аст, ки бо ҳаҷву ҳазл, умуман дар зери тобеияти ҳамин ду сохтор бояд бошад, як хуб мекарданд, ҷамъ мекарданд ҳаҷвнигорро, драматургоро вобаста мекарданд ва мешуд як саҳнаҳои хуби олиҷаноб. Бисёр хуб. Нуриддин, аз дастаҳои байналмилал киро мухлисӣ мекунед? Имрӯз бисёри мардум, бисёри футболбозон танҳо ба ду даста мухлисӣ мекунанд: ё Барселона, ё Реал Мадрид. Умуман сайёра ба ду андеша тақсим шудааст имрӯз: Реал Мадрид, Месси, Роналдо. Роналдо ва Барселона. Ва ман бисёртар мухлиси дастаи Манчестер Сити ҳастам ва чунин ки медонед, аввалин бор дар таърихи худ ба қисмати ниҳоӣ баромаданд. Кадом мавқеъҳои дастаи Манчестер Сити ба фикри ту заифанду кадомаш қавӣ? Қавитар хати пеш, барои дар он ҷо Агуэро бозӣ мекунад, Дебрюне, Силва бозӣ мекунад ва онҳоро аз қафо Яя Туре дастгирӣ мекунанд. Ва фикр мекунам, ҷойҳои сусти даста дар дифоъ ҳастанд, барои ин ки ҳамаи, чӣ хел гӯям, ҳимоятгарони даста синни солашон калон мебошад. Иллат чи аст, ки кори Манчестер Сити дар Премер-лигаи Англия чандон омад намекунад, аммо муваффақияташ дар Лигаи чемпионҳо назаррас шуд? Ман чӣ хел гӯям, чӣ хел ки медонед, соли гузашта дар Премер-лига хуб иштирок кардам ва дар Лига чемпионов он қадар не. Имсол бошад баръакс. Фикр мекунам, ин футбол аст, барои он ки чӣ хел гӯям, дар ду тараф хуб баромад карда намешавад. Танҳо қувват ва фикру андешаҳо дар як ҷом сарфтар мешавад. Нуриддин, ман як суоли кушод дорам. Ман наметавонам ин саволро барои ту надиҳам. Ба чӣ хотир? Ба он хотире ки ман дар бозии охирини мунтахаби Тоҷикистон бо дастаи Қирғизистон дар он ҷо ширкат доштам, дар варзишгоҳ тамошо кардам. На ба он хотир ки имрӯз ту меҳмони мо ҳастӣ ва ман ин чиза баён медорам. Воқеан дар он майдон Бахтиёр воқеан яке аз бозингароне буд, ки ба қавли худашро фидо кард барои ба даст овардани ғолибият бар Қирғизистон. Аммо мутаассифона барои ҳамаи мо бозиро бохтем. Чӣ шудааст, ки мунтахаби мо заиф шудааст? Чӣ намерасад? Имрӯз чӣ бояд кард? Чӣ хел ки шумо медонед, аввалин бор буд, ки дар хонаи худ ба дастаи Қирғизистон бохтем. Бале, мо бартариёти хеле хоса доштем дар муқовимат бо Қирғизистон. Мо дар Бишкек дастаи Қирғизистонро бо ҳисоби 4-1 мебуридем ва чӣ хел гӯям, дар мунтахаби ҷумҳурӣ бисёртар бозингарои Истиқлол аст. Чӣ хел ки Истиқлол баромад мекунад, яъне устухонбандии мунтахаби Тоҷикистонро дастаи Истиқлол ташкил мекунад. Шумо мебинед, дар соли гузашта мо хеле хуб баромад кардем. Истиқлол заиф шудааст, ки мунтахаб пас заиф шудааст? Ин хел гӯя мешавад, ин хел ҳам гӯя мешавад, барои он ки дар сатҳи олӣ 2 сол, 2 сол пайдар ҳам бозӣ кардан хеле душвор аст, барои он ки мо дар тими Истиқлол бозӣ мекунем, дар ҷоми АФК, дар ҷоми Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар чемпионати Тоҷикистон ва ҳамаи бозингарое, ки дар он ҷо мо бозӣ мекунем, мебиём ба мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон. Чӣ хел ки гӯям, каме хаста мешавем, каме душвортар аст. Дар дигар давлатҳо, чӣ хел ки шумо медонед, бисёри бозингарон дар дигар давлатҳо бозӣ мекунанд ва бозингар бисёр аст. Вале чӣ хел ки акай Бахтиёр гуфт, баъд аз замони Шӯравӣ бисёрам душвориҳо дар давлат буд ва аз ҳамин сабаб футболи мо каме ба ақиб зад ва футболбоз ҳам кам дорем. Ва ҳозир аз чӣ хел гӯям, футболи тоҷикро бардоштан, ҳозир дар роҳи рост истода ҳастем ва чӣ хел гӯям, кӯдаконро тарбия кардем, карда истодаем. Рӯзҳои наздик Академияи Истиқлол дарвозаи худро боз мекунад ба кӯдакон. Бисёри дастаҳо ҳастанд дар стадиони марказӣ, бисёр солҳои 2001, 2002 тамрин мекунанд ва кӯдакҳоро тарбия кардан дар Футболи кӯдаконро бояд рушд дод, чунки онҳо замина ҳастанд барои футболи калон, барои командаҳои лигаи дигар. Федератсияи футбол ҳамаи шароитҳоро барои онҳо муҳайё кардааст. Чӣ хел ки шумо дид, майдонҳои сунъӣ. Дар вақти мо майдонҳои сунъӣ набуд, мо дар лой бозӣ мекардем. Ва фикр мекунам, ки бохти мо, бохти, чӣ хел ки шумо медонед, Истиқлол ҳам дар ҷоми қаҳрамони АФК танҳо як бозӣ мусовӣ дорем ва ҳамаи бозиҳоро бохтем. Ин ҳама душвориҳои на танҳо Истиқлол, балки душвори тамоми футболи тоҷик аст. Ва фикр мекунам, чӣ хел гӯям, бедушворӣ муваффақият ба даст намеояд. Марҳилаҳои душворро бояд пушти сар Аз гапи Нуриддин ҳамин хел як ҳис кардам дар кор, ки мегӯяд, ки дар вақташ, масалан, вақте ки хурд будан, ба футбол меҳру шавқу рағбат доштанд, майдончаҳои хуб набуд ку, сунъи чӣ хеле ки сабза, дар лой. Вақте ки ин бародарои мо дар лой аллакай бозӣ кардану як меҳру муҳаббати футболро дар дили худ ҷой додану имрӯз аллакай чӣ қадар муваффақиятҳо ба Тоҷикистони мо оварданд, яъне холҳо оварданд. Ва акнун барои он наврасон, кӯдаконе, ки мехоҳанд бо пайравони ино шаванду боз сатҳи футболи тоҷик, боварии комил дорам, ки дар майдони сунъӣ, ки шароит хеле хуб аст, боз болотар мешавад. Ояндаи футболи тоҷик хеле бо боварии комил гуфта метавонам, ки дурахшон аст. Бахтиёр, дар арсаи байналмилалӣ ба кадом мунтахаб мухлисӣ мекунед? Шумо саволи душвор додед, саволи душвор додед. Медонед чи, дар компанияи мо, бачаҳои мо Саид Аҳмад Холов гуфтани як умуман як ҳунарманд. Ҳамкори шумо? Бале, ҳамкори мо. Вайро савол тиед, футбол кай, аввалин футбол кай дар куҷо ташкил шудааст, кадом сол, вай ҳозир бозингари дастаи Барселона ки аст, дастаи Мадрид ки аст, намеки ки аст, чи Ҳамаи вая якта ба якта ба соли таваллудаш, дар куҷо вай чемпионат шуда, кадом вай, ба пуррагӣ гап мезанад. Ман намефаҳмам, ки чаро Саид Аҳмад то ин дам бо шумо кор мекунад, бо мо не. Ман ҳатман вайро водор месозам, як бор биёд, вай бо шумо суҳбат. Бовар кунед, баъдан ҳоло вай чӣ коре кард, ки ташрифам ҳоли ҳамун мухлис соат 2-и шав, 3-и шав, кай Бахтиёрро тамошо дорӣ, бин, бин, ҳозир чӣ хел. Баъд мебинем дар хонаи мо, вақте ки масалан кор ба ягон ҷо сафар кунем, ку як ду се саҳна тайёр кунем, саҳна як тараф мемонаду ана гапи бозӣ сар мешавад. Вая чанд миллион долларда харидагӣ, ай вай хеле шудага, хеле шудага, қатъи мубориза бурдага, ана и команда хеле шудага, хеле шудага, Истиқлол 16 очко дора, ман хеле дора, ӯ хеле дора, камарсарои, камарсарои хеле, ӯ хеле, Равшан омада. Бахтиёр, дар гурӯҳи шумо чанд нафар? Дар гурӯҳи мо ҳафт нафарем. Ҳафт нафар. Хайр, бибинед, ҳамагӣ чор нафари дигар намерасад. Шумо чор нафари дигарро ёбед, шумо як командаи тайёр. Аз он ки ин бачаҳо он қадар рағбат доранд ба футбол, ба футбол гузаред дигар. Ва шорои хуб аст Саид Аҳмада. Баъд ва хулас, вақти масалан репетитсия, машқа, ба ҳамин чизо мегӯям, хай хестона. Аз савол гирифте, Бахтиёр, ба кӣ мухлисӣ мекунед? Ман ба фикри ин бародар розӣ ҳастам. Оли бародар нагуфтааст, ки ба кӣ мухлисӣ. Не, гуфтам, на гуфтам, ки дар масалан ҳамун команда гуфтам ку. Манчестер Сити. Бале, бале. Ман мунтахабҳои бузурга дар назар дорам, ки масалан Англия, Италия, Испания. Ҳамин рости гапа гап занам, бовар кунед, ҳамин вақте ки Тоҷикистон дар ягон ҷо бозӣ кунад, барои ман аҷоибот ҳаст. Виҷдонан гап занем, Тоҷикистон агар бозӣ кунад, хоҳ гӯштин бошад, хоҳ ман намедонам бокс бошад, хоҳ футбол бошад, ман барои ман аҷоибот ҳаст. Агар дар ҳолате ки Тоҷикистон набошаду ҳеҷ набошад, ақаллан Россия бошад, ман тарафдори ҳамин Россия. Гарчанде медонам, ки дигар дастаи футболо аз Россия хеле болотар ҳастанд, ман ба ҳар ҳол хеле. Ба ҳар сурат, занҳои хонадони Бахтиёр хеле хушбахтанд, ки Бахтиёр чандон мухлиси футбол нест, чун метавонанд, ки роҳат ба шабакаҳои дигар гузаранд, консерту кино тамошо кунанд. Не, барои чӣ, ман тамошо мекунам, не, гуфта истодам, ки агар дар ҳолате ки масалан тоҷико ба намояи тоҷико бошад. Лекин хаб, ба ҳар ҳол, хаб, бед набошад. Имсол ман он сол Россия будем тарафдор, ин сол ман Англия ба мешавам. Бошад. Медонед чи, ҳамин футболистоям худашонам худо гуфта медаванд, чӣ қадар вай мегӯянд. Ман ба қариби як чорабинии фарҳангӣ ба будам, барнома доштам унҷо. Хушбахтона, ҳамроҳи ман апаи Ширино, модари ин кас буданду акаи Мадиш буданд. Ва ҳамун шабу рӯз шумо бояд сафар мекунед ба Австралия. Апаи Ширино бояд ки саҳна барояд, хе када истод: «Э худо, э худо, чӣ гап шуд?» Вай писарам рафту ҳамин шаб соати 3 бояд дар Дубай мефароду, бояд соати чанда бояд парвоз мекард. Вай 12 соат хати парвоз будасту ин қадар модарон дар қатори модарои бародари аз мо Нуриддин, дигар модарони дигар ҳамин варзишгару футболист хеле хеле дар хавотир ҳастанд. Худованд умри модароя дароз кунад. Ҳамоноам бечора дуо мекунад, дастҳо ғолиб бароянд. Нуриддин, нокомиҳои дастаи шуморо, нокомиҳои шахсии туро модарат ба дард қабул мекунад? Умуман, дар хона завҷаат ба дард қабул мекунад? Бале, умуман ҳамсарам, модарам ба дард қабул мекунад. Ва вақте ки модарам мегӯяд, ман ба майдон мебиям, футболи туро тамошо мекунам, як бор буд, ки тамошо карда будам ва баъд ҳамон ман бас кардам, ки модарам ё ҳамсарам биёям, барои ин ки модарам ба ҳаяҷон бисёр дода мешавад ва аз ҳамин сабаб, чӣ хел гӯям, саломатиро аз даст медиҳанд. Ё ҳамин дар ҳолатҳои оддӣ ман меғалтам, модарам аз ҷой бай мехезад ва, чӣ хел гӯям, оҳ мекашад. Албатта, модар аст, дилаш дардманд мешавад. Аз ҳамин сабаб ба модарам мегӯям: «Модарам, ту беҳтараш да». Ҳамун хоре ки халад ба пои фарзанд, ҳамун аст. Хуб, ман дидам, ки чӣ хел апай Ширино пеш аз баромад буд ва чӣ хел меравад, чӣ хел, ва шавҳарашо мегуфту: «Вай тамом расид, вай ҷояш хуб аст». Э худо, вай 12 соат оли парвоз мекарда, шаб соат 2-3 гап задааст, вай бояд Дубай. Бисёр бисёр дар ташвишу хавотир буд. Ҳамаи модарон зинда бошанд, ҳамаи модарон. Бале, зинда бошанд. Нуриддин, ба қариби чемпионати Аврупо оғоз мешавад. Ба кадом даста мухлисӣ хоҳӣ кард? Бисёртар фикр мекунам, ба дастаи Португалия. Чаро маҳз Португалия? Барои ин ки бозии Криштиан, бозии ин футболбоз, чӣ хел он дар рафти зиндагӣ. Кумир аст барои ту? Не, барои ман кумир не, барои ман маъқул аст бозиаш ва дар либоспӯшиаш ва, чӣ хел гӯям, умуман рафтору кирдораш дар кирдораш, на танҳо дар майдон, балки берун аз майдон ба ман хеле писанд аст ва аз ҳамин сабаб мухлиси дастаи Португал. Эшон хеле мардумони баландҳимматанд ва ба ҳамун Кӯдакистонҳо, ба он бемористонҳо хеле кӯмакҳои зиёд мекунанд. Воқеан ҳимматҳои ҷавонмардишон, дар бораи Роналдо гуфтанд, ҳимматҳои ҷавонмардишон хеле зиёд аст. Дар пеши гаптон, байни гаптон дорам, майлашми иҷозат бошад, ба қариби як навор дидам дар расонаи хабари интернет, ба як кӯдаки афғон дар танаш либоси салафанӣ пӯшидагӣ, монанд ба либоси танаи вай будааст, Месси будааст. Баъд ин хабарро шуниданд, рафтанд ва ё диданд. Баъд Месси якду формаи кӯдаконаи варзишию якду тӯб ба ҳамин писарчаи афғон равон кард. Ин мехост вай кӯдак вайро бинад. Вай кас хулас намояндашон гуфтанд, ки хеле мумкин нест, лекин тӯҳфаро қабул кунем, гуфтанд. Ба гумони ту, ки чемпион мешавад, чемпиони Аврупо? Чемпион Аврупо, ба гумони ман, ё дастаи Фаронса мешавад, ё дастаи Олмон, барои ки ҳам дар Фаронса, ҳам дар Олмон бозигарои ҷавони хуб. Дар Фаронса гӯем, Погба, Гризман, Пайот, хеле бозигарои бақувват ҷамъ шуданд. Акнун ситораҳои Олмонро бояд чӣ? Ситораҳои Олмон: Гётсе дар он ҷо, Мюллер бозӣ мекунад дар он ҷо, ки бозӣ мекунад? Озилу, Хедира. Озилу, Хедира, бисёрам мунтахаби бақувват. Дастаи Англиярам дастаи Гапам сари боз ҳамин меояд, ки Англияро аз ҳисобҳо чаро мебарад? Хари Кейн, Варди. Имрӯз Варди умуман аз худ сару садои зиёд рошан кардааст. Вардиам, Кейн имсол, бовар кунед, футболи беҳадам хуб нишон дода истоданд ва фикр мекунам, ҳамин се даста Муддаии асосии вай ҳастанд, Ҷоми Аврупо. Бахтиёр Нуриддин, барномаи мо оҳиста оҳиста ба анҷом мерасад ва ман фикр мекунам, ки бинандагон дар ин ҷо мехоҳанд, ки мо як маротиб саҳфаи рӯзгори шуморо, рӯзгори ҳаёти шахсии шуморо андаке варақгардон кунем. Агар махфӣ набошад, бигӯед, ки оила чӣ гуна ҳаст? Мо акнун фикр мекунем, аз сухан мекунам, бародарам розӣ мешавад, Нуриддин. Мо ситора нестем, ин ситора танҳо дар осмон мешаваду халос. Мо ҳамчун шояд як шахсҳои каме ҳам бошад шинохта. Каме ситора. Бале, не, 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 ситора бигзор дар осмон бошад. Мо шахсҳои шинохта, ҳамешам хуб қабул аст. Ба ман пештар савол медиҳанд, ки мегӯянд, ки шумо дар ҳамон муҳити хонаям хел шӯх ми хел бисёр шӯхӣ мекунед ми. Баъдан ман нигоҳ мекунаму хай, сукут мекунам, ё баъзеаш ҷавоб метиҳам, мегӯям: гӯш кун, вақте ки ози дар инҷа шӯхӣ мекунӣ, дар телевизион шӯхӣ мекунӣ, дар саҳна шӯхӣ мекунӣ, вақте хона рафтӣ, агар ғизо набошад, нон набошад, рӯған набошад, вақте ки вай сковородка ми дега дар сарат мехӯрӣ, ҷураи ман боша, ана баъд ба худ мебиёӣ. Вай ҳунарманд ду зиндагӣ дорад, варзишгаром ҳамин хел. Зиндагии якумаш рӯи саҳна, зиндагии дуюмаш, воқеаш пушти парда. Ва чизе ки дар саҳна шӯхӣ мекунӣ, девона мешӣ, ҳушёр мешӣ, маст мешӣ, ман намедонам дигар чи, шоҳ мешӣ, вазир мешӣ, дузд мешӣ, раис мешӣ, депутат мешӣ, лекин вай қафои саҳна ба хел шӯхӣ кардан мумкин нест аст. Яъне зиндагии оилаи мустақилона ба шӯхӣ кардан ҳеҷ ва шӯхӣ намепарзад. Вақти хонаро бо шӯхӣ карда истӣ, дар хона ҳеҷ хӯрдани набошад, ой. Тура шӯхикунӣ намемонад. Бале, хушбахтона оиладор ҳастам, соҳиби фарзандҳо ҳастам, мехонам, таҳсил мекунам. Фарзандҳо кулоҳи туро нагирифтанд? Илоҳӣ нагиранд, беҳад мушкил аст. Охи ака, ин бародаро, тамошобинои азиз, ва ман ба шумо муроҷиат мекунам: ҳар он кас санъаткор шуда мехоҳад, мегӯянд, ки аввал ҳафт маротиба андозая чен кунед, баъд қайчӣ кунед. Бисёр бисёр бештар, масалан, мехоҳанд саросима ҳунарманд шаванд, ҳофиз мешавам гуфта, артист мешавам, ҳунарманд мешавам гуфта, баъд худашонро дар нимаро гум мекунанд. Барои ҳаминам бештар шумо, масалан, аввал чӣ қадар кӯшиш, ғайрат кунедтон ягон касба интихоб кардантон, ки беҳад мушкил. Ман дар даруни ин дег ҷӯшидам, чӣ қадар мушкил, чӣ қадар афтидано дорад, хестано дорад. Масалан, ман баромада як саҳна бозӣ кардам, дар аввалакай ду се қабул накард. Барои ин соли 24-ум аст, ки ман дар рӯи саҳнаям, ҳолам кам аст таҷрибаи ман. Ба ҳамин хотир фарзандои ман бигзор футболист шавад, ягон намуди варзиш, сохтмончӣ шавад, ронанда шавад. Аммо ҳаҷмнигор нашавад. Не, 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 бисёр бисёр мушкил аст. Фарзандои ту чӣ, Нуриддин? Фарзанд. Албатта, ки ҳанӯз ки номи фарзандаш Тупу. Ин дар як барнома ҳавз кардан, шӯхӣ кардан. Шӯхӣ ми? Бале, номи фарзандам Шоҳрух, 8 моҳ аст, ӯ ҳоло хурд аст. Ва бале, орзу дорам, ки фарзандам калонтар шавад, ӯро ба футбол. Ҳатман. Ҳатман мебинам. Дар қиболи гуфтаҳои Бахтиёр, ту мехоҳӣ, ки ӯ касби падарро ҳатман бигирад. Падарро гирад, аз он сабаб, ки ҳозир мебинам, шароити муҳайё. Бигзор ҳамин хелам шавад. Падару модараш ҳунарманд, худаш футболист, лекин худаш футболист, ки медонед, ки фарзанди шумо бале, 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 бале. Агар мабодо мисли Бахтиёр ҳаҷвнигор шавад, ту розӣ ҳастӣ? Ман розӣ ҳастам, қабули фарзандам аст, ман дастгирӣ мекунам танҳо. Хуб, чиро мехостед дар ин ҷо бигӯед, ки ман напурсидам шояд ё мавриди суҳбат қарор надодем? Ташаккур. Ягон чизе дар зеҳнатон буд, ҳангоме ки омода мешудед, ба ин ҷо меомадед, мехостед, ки ҳамун чиза барои бинанда бигӯед ё ки дар рӯ барои ҳамдигар нишаста ба ҳамдигар бигӯед, як чизе ки ман шояд фаромӯш кардам? Бо Нуриддин бисёр шиштам, хестам дар баъзе намоишномаҳо ва як чанд сол пеш дар як намоишномаи дигар дар як ҷо меҳмонӣ даъват карда буданд, ҳамхел дар як курсӣ шита будем дар ҳамин як тарабхона. Вай намоиши Комеди Клаб буд ми, чӣ буд, хотиратон баст? Бале. Хулас, ва ман мехостам ёдовар шавам аз ҳамон вақте маро даъват кардем, ман фаҳмидам, хостам фаҳмам, ки ҳамсӯҳбати ман кӣ мешавад, ва дар бораи падару модараш хостам гуфтанӣ гуфтам, дар бораи тӯб, номи фарзандаша шӯхиомоз гуфт, ки соҳиби фарзанд шудам, номаш чӣ монде? Гуфтем, ки номаша ман тӯб мондам. Ва ба паи Ширимоам гуфтам, ки хона тинч, ҳама тарафа наст, додари ман наст, вай тӯб чӣ хел, тӯбча чӣ хел, тӯбча, тӯб ки вай ман вай шӯхӣ кард, номи вай Шоҳрух. Хулас, ва он чизое гуфтанӣ будам. Ва бори дигар дар бораи варзишгарон, на танҳо дастаи футболбозон, тамоми варзишгарое, ки Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад, саъй мекунанд, кӯшиш мекунанд, ба ҳамаи шумо сеҳатмандию саломатию умри дарозу файзу баракат. Баробари ҳунарманд буданам, баробари он ки шояд як-ду нафар ман мухлис дорам, дониста бошад, ки ман мухлиси ҳар яктаи шумо ҳастам. Ҳар як дастоварди шумо барои тамоми қишрҳои ҷомеа бояд ки муқаддас бошад, ба қадру қимату манзалати шумо бояд расанд. Аҳсан ба шумо, аҳсан ба шумо, дар симои шумо ба тамоми ҳамон футболбозони дастаи Истиқлол. Ташаккури зиёд аввало ба шумо, ки маро даъват кардед ва раҳмати калон, ва чӣ ҳамсӯҳбат кардед бо акаи Бахтиёр. Акаи Бахтиёр, чӣ хел гӯям, дар кумири ман гӯя мешавад, он ки бо шӯхиҳои Бахтиёр, бо шӯхиҳои нафар дар зиндагии ман истифода мебарам. Ва ба акаи Бахтиёр аз ҳама муҳим дар зиндагӣ саломатиро орзумандам, ба тамоми бинандагон, ба тамоми тоҷикистониён аз ҳама муҳим саломатиро орзумандам. Сарбаланд бошед. Бинандагони гиромӣ, ман мехостам албатта ба ин гуфтаҳо чизе ки илова кунам, аммо фикр мекунам, ки як нуқтаи кулминатсионие, ки Бахтиёр ва Нуриддин дар ин ҷо иброз доштанд, ба ин чизе изофа кардан дигар нашояд. Танҳо ҳаминро хоҳон ҳастам, ки гуфтаҳои Бахтиёр ва гуфтаҳои Нуриддин ҷомаи амал пӯшанд. Мо агар тавониста бошем, ки ин шом шира ба шакар омезиш дода бошем ва барои шумо як барномаи хуберо бо суҳбатҳои ҷолиб ва ширини Бахтиёр ва Нуриддин дар ин ҷо пешниҳод карда бошем, аз худ розӣ ҳастем. Итминонамон комил аст, ки барномаи таҳия кардаи мо мақбули хотири шумо хоҳад буд. Бо барномаи Ситораборон бошед. Мо дар оянда низ мекӯшем, ки кумирҳои шуморо ба ҳам биёрем ва то аз суҳбати эшон шумо ҳаловати тозаи дигар бибаред. Шом ба хайр бори дигар ва пирӯзу сарбаланд бошед.